Салом дӯстону мухлисони ҳамешагии Барселона ва канали Барса ТG. Барои Витор Роке ду бонуси дигар талаб доранд. Лапорта номи нимҳиматгари нави дастаро гуфт. Гюлерро легендаҳои туркӣ аз роҳ зада истодаанд. Барселона бошад то ҳол маоши Мессиро медиҳад. Ин ва дигар хабарҳои дастаи Барселонаро имрӯз дар навори худ ба шумо пешкаш мекунем. Лутфан барои дастгирӣ лайк зери ин навор гузошта обуна шуданро фаромӯш насозед. Мо бошад оғоз мекунем. дӯстон, ёдовар мешавем ки навори мо бо дастгирии ширкати 1x омода шудааст. Ҳама гуна рақобатҳои футболиро маҳз бо хизматрасониҳои ширкати 1x ҷолибу диданӣ гардонед. дар 1x регистратсия осон ва пардохт аз тамоми гӯшаи канори дунё, вале муҳимтар аз он бонус то $100 дар аввалин пардохт бо промокоди TG Barsa. Силкаи зарурӣ дар комментария. Ба ҳама муваффақият. Лапорта номи нимҳиматгареро ки Барселона аз пайи харидорӣ карданаш аст зикр кард. Сармураббии даста Хави низ мехоҳад ки маҳз ҳамин бозингарро дар даста бубинад. Ориол Ромео вай хатмкардаи Ла Масия аст. Мавсими оли ҷаноб дар Жирона гузаронидааст. Даста ҳоло булои ин вариант кор мекунад. Биёед бубинем ки корҳо чӣ гуна мешаванд. изҳор дошт Лапорта. Тибқи маълумоти AS, Барселона омода аст ки барои Ромео 5-6 миллион евро пешниҳод кунад. Бинобар вазъияти душвори иқтисодӣ клуб наметавонад ки бештар аз ин маблағ сарфа дошта бошад. Баъзе расонаҳои испанӣ бозингарро яке аз ҳадафҳои асосии трансферии Барса барои тобистон меноманд. Тавре ки маълум аст, пас аз рафтани Бускетс, Хави фаъолона дар ҷустуҷӯи ивазкунандаи ӯ аст. Ориол пас аз Кимих, Брозович ва Субименди номзади чорум барои гузаштан ба ҳайати нилнориҳо буд. Кимих Баварияро эҳтимолан тарк намекунад. Марсело Брозович ба Ал-Наср гузашт ва Мартина Реал Соседадро аз 60 миллион евро арзонтар намефурӯшад. Бо чунин тартиб Ромео варианти дастрастарин аст. Марка мегӯяд ки ҳоло Хави ба интиқоли бозингари испанӣ исрор дорад, аммо роҳбарияти Барса ба мақсаднокии чунин харид боварӣ надоранд. Дар мавсими гузашта ин бозингар, яъне Ромео, дар 33 бозии Ла Лига 2 гол тавонист ба ҳадаф расонад. Атлетико Паранаенсе ҳама чизро пешакӣ фикр карда истодааст. Дар шартномаи Витор Роке ду бонуси марбут ба тӯпи тиллоӣ дохил карда мешавад. Чанде пеш Барса бо Атлетико Паранаенсе дар бораи гузариши Витор Роке бо нархи 35 миллион евро ва 10 миллион бонус тибқи маълумотҳои рӯзноманигорони гуногун мувофиқа карда буд. Аммо ба гуфтаи Роҷер Торело, рӯзноманигори Мундо Депортива, дастаи бразилӣ ду банди иловагиро дар ин шартнома дохил кардан мехоҳад. Барса бояд бонуси Атлетико Паранаенсеро пардохт кунад. Агар Роке дар мубориза барои тӯпи тиллоӣ ба сегунаи финалистҳо дохил шавад ва ҳамчунин бонуси дигар агар ҳамлагар ҷоизаро ба даст орад. Нилнориҳо ба ин нуқта розӣ ҳастанд, зеро ин ягона роҳи кам кардани пардохт барои бозингар мебошаду Барса ҳарчи тезтар шартномаро ба даст овардан мехоҳад, чунки дастаҳои ПСЖ, Манчестер Юнайтед ва Тоттенхем нисбат ба каталониҳо пули бештар пешниҳод доранд. Гарчанде ки ҳарду тарафҳо ба мувофиқа расидаанд, ин далел нест ки Витор Роке тобистони имсол ба Камп Nou мекӯчад. Пеш аз харидани бозингар, дастаро мебояд ки касеро фурӯшад ва инчунин боварӣ ҳосил кунанд ки Ла Лига ҳамлагари бразилиро ба қайд мегирад. Арда Гюлер мехоҳад ин тобистон ба Барселона гузарад, аммо ду легендаи футбол Мессии туркиро аз гузариши барвақтӣ ба клуби сатҳи олӣ боз медоранд. Дар рӯзҳои охир Барселона ба трансфери футболбози ҷавони Фенербахче Арда Гюлер сахт кор кард ва дар рақобати ӯ пешсаф аст. Деку директори варзишии каталониҳо ба Туркия рафт ки дар он ҷо бо даста, оилаи бозингар ва худи Гюлер гуфтушунид кунад. ҳар рӯз хушбинии рӯзноманигорони испанӣ меафзояд. Чанд нашрия хабар додааст ки ҷонибҳо ба созиш расидаанд. Дар айни замон ҳар ду клуб мехоҳад ки Арда як мавсими дигарро дар Истанбул гузаронад ва худи бозингар бошад талаби онро дорад ки ҳамин тобистон ба Барса пайвандад, ба шарте ки дар ҳайати асосӣ ҷой дошта бошад. Тибқи гузориши Мундо Депортива бо истинод ба нашрияҳои туркӣ 2 ҳафта пеш ду бозингар бо Арда тамос гирифтанд ки онҳоро борҳо кумири худ номидааст. Месут Озил ва Алекс де Соуза. Легендаҳои Фенербахче ба нимҳиматгари 18-сола занг зада тавсия додаанд ки як соли дигар барои гузариш ба дастаҳои бузурги аврупоӣ мунтазир шавад. Онҳо боварӣ доранд ки Гюлер бояд як мавсими дигарро дар Туркия гузаронад, мунтазам вақти бозӣ гирад ва пас аз он ба марҳилаи навбатӣ гузарад. Барса аллакай шартномаи пешакиро дорад, аммо сухани охиронро Арда бояд гӯяд.
месси аллакай чанд мавсим мешавад ки дар барса нест ва дигар он ҷо бозӣ нахоҳад кард, вале пайвандии ӯ бо барса идома дорад. Не дӯстон, гапсари дӯстдории ӯ ва барселонаро хонаи худ хондани месси намеравад, балки то ҳол маош гирифтани месси аз бошгоҳи каталонӣ меравад. Президенти Барселона Жоан Лапорта таслиқ кард ки даста ҳанӯзам аз месси қарздор аст. маоши ба таъхир гузоштаи месси ки бо шӯрои директорони қаблӣ мувофиқа карда шуда буд, мо бояд то соли 2025 ба ӯ пардохт кунем. месси ба таври мӯътадил маблағи муқарраршударо мегирад ва ин ба фонди музди меҳнати мо фишор меорад, аммо бо беҳтар шудани муносибатҳо бо Ла Лига пардохтҳои месси ба ҳолати молиявии мо таъсир намерасонад. ана ҳамин хел Жоан Лапорта вазъро шарҳ дод. Акнун шумо ҳам фаҳмидед ки чаро месси ба Барселона баргаштан нахост. Кам-кам ҷузъиёти бештар оиди ин масъалаи каме норӯшан рӯи об баромада истодааст. Пайгири канали мо бошед то аз кӯчактарин навгонию хабарҳои дастаи Барселона огаҳӣ пайдо кунед.